Салом алейкум. На ворося як худод муна 20 минут ши. 25 та интернет як видео дидем. Ду нафар бародарои тоҷик мут намедонам кадом шаҳр як сумка кестанд чӣ гапҳое гуфтестанд дар ҳаққи мо просто рафтмара пишти репа мекаҷиб кедестанд ҳамка сиё дорам ҳамка танқид ма мехоҳам реп қатъи ҳақиқи майда акшон кунам Худовандони ябонам бо чуста ҳичка надорам чӣ кор дорам мада вақте да ҳичка кор надорам чӣ ва бас кардӣ бо сар кардӣ дар ҷон задӣ савол ҷиқидан репа бас кардам сар додан бо реп меброрам майли ману ҳақту факта гуфтӣ ту ҳаққи типа ма душмани халқу робин будай пашти халқи ай ватан набро видео накр ҳар гапу наген биен дарун беген гапотона агар ки марде наген хоҳарои мо ай паштишон шидак фоиша ай видео да занг заоча да телефона хараша курки вайберу ватсапша надроя одноклассник мард бошӣ ина шанс барои доказат кардани марди ман намоз мехонам ё не байни ман ва худовандай мара худо бидона ту ранги ма бандай ин қадар дискотека ҳушид намебинед шумо дурун элексуси ренж пири ярӯз хапен шумо ту репи магӯю фоҳиша кард духтарора ё натури курен ё зуртон то қадама мераса Stop.